ҳамасола рӯзи 15 октябр ҳамчун рӯзи синамои тоҷик ҷашн гирифта мешавад ва имсол 91-мин солгарди синамои тоҷик ҷашн гирифта шуд. ва имрӯз бахшида ба 91-солагии кинои тоҷик ва 85-солагии ҳунарманди театр ва синамои тоҷик Ҳошим Гадо филми ҳуҷҷатии Ми баҳри тамошобинон намоиш дода мешавад. ин филм дар коргардонии Ҳамро Розиқов ба навор гирифта шудааст. Ҳамро Розиқов чанд соли охир дар Амрико кору фаъолият мекард ва маҳз барои ба наворгирии филми мустанад дар бораи арбоби ҳунари тоҷик Ҳошим Гадо ба Тоҷикистон омад. чӣ тавре ки худи ӯ мегӯяд, аз соли 2011 нақша дошт то ин филмро ба навор гирад. این نقشه آرزوی دیرینه ما بود. خب ما از سال 2011 نقشه کشیدیم که با همراه یکی هاشم همکاری کنیم. خب با همین آرزو زندگی کردیم، با همین آرزو باور کردیم. امروز شگانه خدامان که عملش شد. эҷодкорон мегӯянд сабр кардан сабабе буд ки онҳо тавонистанд ин филмро ба навор гиранд, чун пештар чанд коргардони дигар низ мехостанд ки дар бораи Ҳошим Гадо филм ба навор гиранд, аммо ӯ розӣ намешуд. ҳамагон ҳар нафаре ки дар доираи ҳунар аст, дар доираи кино аст, театр аст, ҳамагӣ медонем ки устод Ҳошим Гадо чӣ рӯҳияву чӣ характеру чӣ рафторҳо дорад, тақрибан ҳамагон медонем ва воқеан ҳам хеле мушкил аст бо хусусан ин ҳунарманд кор кардан ва ҳамин чизам буд. яъне ҳамин чиз аст ки ӯ дар филмам гуфт, ҳамин ки хушум наомад пеш мекунам, хушум наомад пеш мекунам. яъне ҳар чӣ қадар усуле ки буд, роҳе ки буд, имконияте ки буд сар карда аз рӯзи аввале ки ҳамроҳхон омаду ин нақшаро ба миён гузошт, устод Сафар Ҳақдодов маро миёнарав кард ва ма ба шуро бурдум назди Ҳошим Гадо. аз лаҳзаҳои оғоз то ба анҷоми сабт 2 моҳ 3 моҳ дар бар мегирифт ва сабт 1 ҳафта буд, вале суҳбатҳо 2-3 моҳ буд. ҳар мушкиле ки дар ин миён буд мо кӯшиш мекардем роҳ биёбем, бо устод мувофиқа кунем ва сабт кунем. ҳар чӣ ки мегуфт хоб окей мо кор мекунем, окей мо кор мекунем. яъне ҳамин даст пеш баргирифтанҳо буд, ҳамин ноз бардоштанҳои мо аз ҷониби мо буд ба устоди азиз ки ин кор шуд. агар мо ҳам якравӣ мекардем дар баробари устод, ин сабт намешуд. Ҳошим Гадо 10 майи соли 1937 дар шаҳри Кӯлоб зода шудааст. дастпарвардаи Институти давлатии санъати театрии ба номи Авел Луначерский ва курсҳои олии коргардонии ГИТИС аст. мо инҷо чеҳраи воқеии устод Ҳошим Гадоя дидем ва бисёр одамон мумкин чандон дар шинохти Ҳошим Гадо инқадар тасаввуроти амиқ надоранд, албатта надоштанд ва надоранд. ва имрӯз ин филм боз тамоми умқи гӯем ки андешаву умқи он шахсияту нияту ормонҳои Ҳошим Гадоро ине ки инҷо таҷассум кард, равшан таҷассум кард. аз соли 1961 то кунун ҳунарпеша ва коргардони театри Академияи драмавӣ ба номи Абулқосими Лоҳутӣ аст. ҳунарнамоӣ дар киноро аз соли 1963 оғоз карда ва то кунун чандин нақш аз ҷумла нақши Суҳроб, Фердинанд, Гамлет, Хлестаков, Исмоили Сомонӣ, Шоҳ Эдиб ва дигар нақшҳоро офаридааст. аз он хотире ки дар ҳамин гирду атрофи синамову театру и чизо ҳастем, аз тақдири устод Ҳошим Гадо хабар дорем, вале то ин ҳадда то даруни дилшон даромадан ва устода як каман бошад, фикр накунам ба пуррагӣ, вале ба ҳар ҳол як каман бошад аз дохилшон он ҳарфҳои дилшона берун баровардан хела ва хела кори калон буд ки бачаҳо иҷа ин рӯз анҷом доданд ва фикр мекунам ки ин яке аз дарсҳои хела ва хела муваффақ метавонад бошад барои мустанадсозҳои ҷавон, онҳое ки нав сару кор мегиранд ва мехоҳанд ки мустанад созанд. шахсан ин фикри шахсии ман аст. хуб ман зиёд ва зиёд мехостам ки аз тамошои ҳамин филм агар ки сар мекарданд корошона, хуб чанд дарси таъсиргузор мегирифтам барои худашон.
ним соат чунон равон рафт мо ҳатто хабар наёфтем ва он лаҳзаҳое ки бо ҳамсинфи худ вомехӯрад ба деҳоти худ меравад медонед бениҳоят таъсирбахш буд ва тамоми толор оби дида резонд оби дидаи дард оби дидаи анҳамон гӯям вақте ки ту ҷавон ҳастӣ вақте ки туро қадрдонӣ мекунанд мешиносанд сол мегузарад умр мегузарад ту фаромӯш мешавӣ ва дар кадом ҳолат ҳастӣ ягон кас пурсон намешавад